ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоям. Дастгӯя бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. Субҳи имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз рафти иҷроиши барномаи давлатии рушди соҳаи боғотокпарварӣ барои солҳои 2016-2020 татбиқи амалии супоришҳои президенти мамлакат оид ба истифодаи самараноки заминҳои назdiҳавлигӣ, кишти такрорӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, захираи зарурии маводи хӯрокворӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, таъмини бозорҳои дохилӣ ва содирот ба хориҷи мамлакат бо сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. Дар ин сафар президенти мамлакатро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамроҳӣ намуданд. Нахуст сарвари давлат дар кооперативи тиҷоратии Дӯстӣ воқеъ дар деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода ба чиниши пахта оғоз бахшиданд. Гузориши Садриддини Сироҷиддин ва Баҳодири Истам. 7 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. Дар ин сафар президенти мамлакатро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамроҳӣ мекунанд. Ҳадафи ин сафари пешвои муаззами миллат шиносоӣ аз рафти иҷрои барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020, татбиқи амалии супоришҳои президенти мамлакат оид ба истифодаи самараноки заминҳои наздиҳавлигӣ, кишти такрорӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, захираи зарурии маводи хӯрокворӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, таъмини бозорҳои дохилӣ ва содирот ба хориҷи мамлакат мебошад. Бо дар назардошти имконияти васеъи шаҳри саноатию аграрии Турсунзода, имрӯз дар ҳузури раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни боздид аз хоҷагиҳо байни сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Турсунзода барои дар давраи тирамоҳу зимистони дар пеш истода мунтазам таъмин кардани бозорҳои истеъмолии пойтахт бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз қабили меваю сабзавоти хушсифат, зироатҳо ва дигар маводи ниёзи аввал шартномаҳои дутарафаи ҳамкорӣ баста мешавад. Мавриди зикр аст ки таи солҳои охир аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба хотири мутобиқ ба талабот таъмин кардани сокинон бо молу маҳсулоти ниёзи аввал тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. Аз ҷумла тамоми бозорҳои пойтахт барои харид ва ба таври кофӣ захира кардани маводи хӯрокворӣ омода карда шудаанд. Дар пойтахти кишвар барои захира кардани меваю сабзавот ва дигар зироатҳо сардхонаву амборҳои ҳаҷмашон калон ва муосир бунёду ба истифода дода шудааст. Бояд гуфт ки ҳукумати мамлакат ба хотири амалисозии яке аз ҳадафҳои стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ заминҳои бекорхобидаи талу теппаҳоро обёрӣ карда ба гардиши кишоварзӣ медароранд. ин тадбири судманди ҳукумати кишвар омили муҳими таъсиси садҳо ҷойи нави корӣ, беҳдошти сатҳи зиндагии мардум, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, фаровонии бозори истеъмолӣ ва боло бурдани иқтидори содиротии кишвар мебошад. Дар ин сафари корӣ сарвари давлатро муовини сарвазири мамлакат ва роҳбарони баъзе вазорату кумитаҳо ҳамроҳӣ менамоянд. Нахуст сарвари давлат дар кооперативи тиҷоратии Дӯстӣ воқеъ дар деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода ба чиниши пахта оғоз бахшида, бо хоҷагидорони шаҳр вобаста ба мақсаднок истифода бурдани замин, гирифтани 3-4 ҳосил аз як замин ва захираи саривақтии маҳсулоти озуқаворӣ барои давраи зимистон суҳбати самимӣ анҷом доданд. Тибқи иттилоъ, дар тавозуни кооперативи тиҷоратии Дӯстӣ 709 гектар, аз ҷумла 214 гектар замини корами табиӣ обёришаванда, беш аз 60 гектар замини корами тавассути пойгоҳи обкашӣ обёришаванда ва 433 гектар замини корами лалмӣ мавҷуд мебошад. Соли ҷорӣ дар заминҳои мавҷудаи хоҷагӣ пурра кишти зироати кишоварзӣ гузаронида шудааст ки 199 гектари онро пахта ташкил медиҳад. Хоҷагидорон мутобиқ ба иқлим тухмии навъҳои фаровон, зироаткор, дӯстӣ, истиқлол ва флешро кишт намуда бо анҷоми саривақтии корҳои агротехникӣ ҳосили фаровонро интизор мебошанд. риояи дурусти талаботи агротехникӣ, хосаи истифодаи тухмии мутобиқ ба иқлим ва серҳосил, коркарди байни қаторҳо ва анҷоми саривақтии дигар корҳои барои нашъунамои хуби зироат муҳим, фаровонии ҳосили майдони пахтазорро дар хоҷагӣ таъмин намуд. имрӯз қариб дар ҳамаи майдони пахтазори хоҷагӣ ҳосил барои ҷамъоварии навбати аввал омода мебошад. хоҷагидорони кооперативи тиҷоратии Дӯстӣ дар кишту парвариши
پرورش دیگر نوع زراعت کشاورزی از جمله غله‌دانگی‌ها، سبزوات، لوبیاگی‌ها، زراعت تکنیکی، اینچنین باغ و تاک پروری نیز تجربه غنی داشته همساله با به دست آوردن حاصل دلخواه در فراوانی بازار استعمالی مملکت اینچنین صادرات محصولات به خارج کشور سهم نظررس می‌گذارند. هم در زمین‌های کارم آبی و هم للمی از جانب سهامداران خواجگی در مساحت زیاده از 455 گکتار غله‌دانگی‌ها، 343 گکتار سبزوات، 340 گکتار لوبیادانگی، 29 گکتار زغیر و دیگر نوع زراعت کشت کرده شده است. خواجگی دارای 75 گکتار باغ و تاکزار میباشد. به حالت 31 آگوست سال جاری حاصلناکی غله‌دانگی‌ها از زمین‌های کارم آبی 37.34 سنتنر، از زمین‌های للمی 13.84 سنتنر، لوبیاگی‌ها 4.34 سنتنر، زغیر 3.6 سنتنر، کارتوشکا 307 و سبزوات 312 سنتنر را تشکیل داده است. از هر گکتاری باغ‌های میوه‌دهنده باشد به حساب میانه 16.4 سنتنر حاصل جمع‌آوری نمودند. در کوپراتیو تجارتی دوستی 598 نفر سهامدار به قید گرفته شده 50 نفر کارگر دائمی دارد. در موسم کشت، پرورش و جمع‌آوری حاصل زراعتی کشاورزی باشد بیش از 300 نفر ساکنان محلی به کارهای صحرایی جلب می‌شوند. به خاطر اجرای دستور سپارش‌های رهبریت عالی مملکت و با مقصد سهم گذاشتن در فراوانی محصولات، خواجگیداران کوپراتیو تجارتی دوستی کشت تکراری زراعت را وسعت بخشیده در میدان قریب 25 گکتار سبزوات و خوراک چاروا کشت نمودند. سمت دیگری فعالیت کوپراتیو تجارتی دوستی تخم پروری بوده. همساله خواجگیداران برای قانع‌گردانی طلبات خودی اینچنین دسترس نمودند به دیگر خواجگی‌های کشاورزی تخم‌های خوش‌صفت زراعت را استحصال می‌نمایند. طبق معلومات از حاصل پخته سال گذشته به مقدار 70 تن و از غله‌دانگی‌ها 102 تن تخم ذخیره نموده آن را سال 2020 کشت کردند. به غیر از این همساله خواجگیداران به دیگر کشاورزان شهر ترسونزاده و ناحیه شهر نو تخمی خوش‌صفت دسترس نموده در تطبیق برنامه دولتی رشد ساحه تخم پروری برای سال‌های 2016-2020 سهم ارزشمند گذاشتند. در دیگر خواجگی‌های شهر نیز جمع‌آوری پخته آغاز گردید. به پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که امسال میدان عمومی این نوع زراعت تکنیکی در شهر ترسونزاده به 1177 گکتار برابر گردیده است و حاصل میانه انتظاری را متخصصان ساحه 22 سنتنر معین نمودند. از روی جمع‌آوری و معین گردیدن حاصل انتظاری امسال خواجگی‌های پختکار شهر ترسونزاده باید 2590 تن پخته جمع‌آوری نمایند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان فعالیت کوپراتیو تجارتی دوستی را در سمت کشت و پرورش زراعت کشاورزی، استحصال تخمی خوش‌صفت و سهم ارزشمند گذاشتن در فراوانی بازار استعمالی شایسته تحسین حسابیده تاکید داشتند که انجام کارهای نظررس از جمله استفاده مقصدناک و ثمره بخش هر وجب زمین و گرفتن 3-4 حاصل در یک سال باعث عملی شدن هدف استراتژی مملکت تامین امنیت غذاخواری و دسترسی اهالی به غذای خوش‌صفت می‌گردد. همچنین امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری به جمع‌آوری شغلی در جمعیت سهامی کشاده حقیقت شهر ترسونزاده آغاز بخشیدند. خواجگی مذکور فراگیر 887 گکتار زمین می باشد و امسال سهامداران آن در مساحت 45 گکتار شغلی کشت نمودند که نشأ و نمای خوب دارد. گزارش خبرنگاران ما. در ادامه سفر کاری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به جمع‌آوری شغلی در جمعیت سهامی کشاده حقیقت شهر ترسونزاده آغاز بخشیدند. در این سفر پرزیدنت مملکت را رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی همراهی می‌کنند. هدف این سفر پیشوای معظم ملت شناسایی از رفت اجرای برنامه دولتی رشد ساحه باغ و تاک پروری برای سال‌های 2016-2020 تطبیق عملی سپارش‌های پرزیدنت مملکت اوید به استفاده ثمرناک زمین‌های نزد حولگی، کشت تکراری، افزایش استحصال محصولات کشاورزی، ذخیره ضروری مواد خوراکواری، تأسیس جای‌های نوی کاری، تامین بازارهای داخلی و صادرات به خارج مملکت میباشد. با در نظر داشت امکانات وسیع شهر صنعتی و اگراری ترسونزاده امروز در حضور رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی ضمن بازدید از خواجگی‌ها بین ساختارهای مربوطه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه و خواجگی‌های دهقانی شهر
турсунзода барои дар давраи тирамоҳу зимистони дар пеш истода мунтазам таъмин кардани бозорҳои истеъмолии пойтахт бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз қабили меваю сабзавоти хушсифат, зироатҳо ва дигар маводи ниёзи аввал шартномаҳои дутарафаи ҳамкорӣ баста мешавад. ҷамъияти савомии кушодаи ҳақиқати шаҳри Турсунзода фарогири 887 гектар замин мебошад ва имсол саҳмдорони он дар масоҳати 45 гектар шолӣ кишида намуданд ки нашъунамои хуб дорад. Шолие ки имрӯз ҷамъоварии он бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз ёфт, баъди ғунучини ғалладонагиҳо хоса гандум ва ҷав, яъне кишти такрорӣ мебошад. тибқи таҳлили мутахассисони соҳаи кишоварзӣ бо дар назардошти ҳосилбандии ниҳоли зироат, дурнамои он дар заминҳои хоҷагии ҳақиқат аз 48 то ба 50 центнер бояд баробар гардад. ҷамъоварии ҳосили шолӣ дар ҷамъияти мазкур бо истифода аз техникаҳои махсуси даравкунанда ба роҳ монда мешавад. иқлими шаҳри Турсунзода барои кишту парвариши шолӣ ва истеҳсоли биринҷи хушсифат мувофиқ аст. аз ин рӯ кишоварзони шаҳр ба ин самт бештар таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. имсол нақшаи шоликориро кишоварзони шаҳри Турсунзода дар кишти асосӣ 500 гектар ва дар кишти такрорӣ 2228 гектар муайян намуда буданд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати васеъ намудани майдони кишти зироати кишоварзӣ ва захираи ҳарчи бештари маҳсулоти озуқаворӣ, инчунин ба хотири саҳм гузоштан дар фаровонии биринҷи хушсифати ватанӣ дар бозори истеъмолӣ, кишти асосии ин навъи зироатро дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 745 гектар расонида, дар кишти такрорӣ майдони онро ба 3245 гектар баробар намудаанд. дар маҷмӯъ имсол майдони умумии кишти шолӣ дар шаҳри Турсунзода 4018 гектарро ташкил намудааст, ки ин нишон дод ҳавасмандии сокинон ва самараноку оқилона истифода гардидани ҳар ваҷаб заминро бозгӯ мекунад. ҷамъоварии шолӣ дар дигар хоҷагиҳои шаҳр низ оғоз гардид. барои саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ин навъи зироат дар шаҳри Турсунзода 60 техникаи даравкунанда омодаи кор мебошад. кишоварзони хоҷагии ҳақиқат дар шаҳри Турсунзода имсол кишту парвариши дигар навъҳои зироатро низ вусъат бахшида дар масоҳати 89 гектар дар заминҳои обӣ ва 139 гектар дар заминҳои лалмӣ гандум кишт намудаанд. майдони сабзавотро ба беш аз 5 гектар расонида, ҳамчунин 210 гектар кишти пахта гузаронидаанд. дар ҷамъияти савомии кушодаи ҳақиқат 630 нафар коргари доимӣ фаъолият намуда, боз беш аз 600 нафар сокинони маҳаллӣ дар мавсими кишт, парвариш ва ҳосилғундорӣ ба кор ҷалб мешаванд. маврид ба зикр аст ки дар заминаи андешидани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати вусъат бахшидани кишту парвариши зироати кишоварзӣ, инчунин ҳавасмандии хоҷагидорон дар самти зиёд намудани майдони кишт, сол то сол ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд мегардад. дар 7 моҳи соли 2020 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр ба маблағи 322 миллиону 622 ҳазор сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол гардидааст, ки ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12 миллиону 579 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. имсол кишоварзони шаҳр дар майдони 14433 гектар ғалладонагӣ, 2961 гектар сабзавот, 827 гектар картошка, 1178 гектар пахта, 496 гектар зағер, 147 гектар полезӣ ва 36 гектар дигар намудҳои зироати кишоварзӣ, дар маҷмӯъ дар масоҳати 21204 гектар кишти зироати кишоварзӣ гузаронидаанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба талошу заҳматҳои кишоварзони шаҳри Турсунзода ҷиҳати васеъ намудани майдони кишт, афзун бахшидан ба ҳаҷми истеҳсолоти ватанӣ, дар маҷмӯъ истифодаи мақсадноку самарабахши ҳар порча замин ва саҳм гузоштан дар фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ баҳои баланд дода, фаъолияти онҳоро барои хоҷагидорони дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат намунаи ибрат ҳисобиданд. дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зеристгоҳи барқӣ 220-110-35 10 киловаттаи равшанро баъд аз таҷдид мавриди истифода қарор доданд. барои барқарорсозии зеристгоҳи мазкур ва мувофиқ намудани таҷҳизоти он ба стандарти муосир бо дастгирӣ бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, татбиқи бомароми барномаҳои давлатӣ ва лоиҳаи таҷдид зеристгоҳи барқи равшан пурра навсозӣ гардида, дар рӯзҳои таҷдили 29-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дастоварди беназир дар соҳаи энергетика ба ҳисоб меравад. гузориши Зоишои Тағои Мурод ва Аҳлиддини Карим.
7 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода зеристгоҳи барқии 220-110-35 ба 10 киловолтаи равшанро баъд аз таҷдид мавриди истифода қарор доданд. сарвари давлат нахуст бо пахши тугмаи рамзӣ ба фаъолияти зеристгоҳи барқӣ воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ оғози расмӣ бахшиданд. Дар бинои танзим ва ҳимояи релегӣ нақшаи якқатаи зеристгоҳи мазкур ки базаи асосии идораи таъминкунандаи нерӯи барқ маҳсуб мешавад муаррифӣ гардид. Иттилоъ дода шуд ки шиддати зеристгоҳи барқии равшан то татбиқи лоиҳа бо дар назардошти сохтори техникӣ дар сатҳи 220-35 ба 10 киловолт фаъолият мекард. дар заминаи васеъсозӣ ва насби дастгоҳи тақсимкунандаи 110 киловолт иқтидори он ба 220-110 ба 10 киловолт табдил дода шуда, тавоноии он аз 270 мегаволт ампер ба 400 мегаволт ампер баланд бардошта шуд. зеристгоҳи барқии 220-110-35 ба 10 киловолтаи равшан солҳои 60-уми асри гузашта сохта шуда, дастгоҳу таҷҳизоти он бо сабаби истифодабарии тӯлонӣ қисман фарсудаву корношоям гардида буданд. барои барқарорсозии зеристгоҳи мазкур ва мувофиқ намудани таҷҳизоти он ба стандарти муосир бо дастгирии бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, татбиқи бо мароми барномаҳои давлатӣ ва лоиҳаи таҷдид зеристгоҳи барқии равшан пурра навсозӣ гардида, дар рӯзҳои таҷлили 29-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дастоварди беназир дар соҳаи энергетикаи шаҳри Турсунзода ба ҳисоб меравад. маврид ба таъкид аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати татбиқи яке аз ҳадафҳои муҳими стратегӣ таъмини истиқлолияти энергетикӣ иқдоми бузурги созандагӣ пеш гирифта шуд ки дар доираи он бо ҷалби сармояи хориҷӣ ва татбиқи барномаҳои давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат нерӯгоҳҳои хурду бузург бунёду навсозӣ гардида, зеристгоҳҳои барқӣ низ аз нав таҷдиду барқарорсозӣ шуданд ки сифати таъминоти нерӯи барқ ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардид. барои рушд соҳаи энергетика стратегияи миллии рушди Тоҷикистон барои давраи солҳои 2030 ва дар заминаи ин стратегия як қатор барномаҳои давлатӣ ҳам қабул гардиданд, аз ҷумла барномаи манбаҳои барқароршавии энергия ва сохтмони нерӯгоҳи хурд дар давраи солҳои 2016-2020, нақшаи амал вобаста ба татбиқи лоиҳаҳои афзалиятнок дар соҳаи электроэнергетикаи кишвар дар давоми солҳои 2015-2020. хуб таҷдид аз навсозии зеристгоҳи барқии равшан низ дар доираи нақшаи амал вобаста ба татбиқ намудани лоиҳаи афзалиятнок пешбинӣ гарда буд ва дар ҳамин муддат дар доираи ҳамин нақша пурра таҷдид аз навсозӣ карда шуд. вобаста ба талаботи муштариён миқдори истифодаи нерӯи барқ дар зеристгоҳи мазкур дар як шабонарӯз 550 мегаватт нерӯи барқро ташкил медиҳад. зеристгоҳи барқии равшан дар баробари таъмини пурраи аҳолӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ ва ташкилоту муассисаҳои шаҳри Турсунзода ҳамзамон қисман ноҳияи шаҳри навро бо барқи сифатан хуби истеҳсоли ватанӣ таъмин менамояд. фармоишгари лоиҳа ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик буда, татбиқи он аз тарафи муассисаи давлатии маркази идораи лоиҳаҳои бахши электроэнергетика ба роҳ монда шуд. иҷрои корҳои сохтмонӣ ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизот бошад аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж ба анҷом расонда шуданд. ҳамаи корҳои сохтмонӣ, воридот ва васлу насби таҷҳизотҳои барқӣ аз ҷониби ширкати тоҷик гидроэлектромонтаж пурра ба анҷом расонида мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. зеристгоҳ бевосита таъминоти нерӯи барқро ба шаҳри Турсунзода ва қисман ноҳияи шаҳри нав ба амал мерасонад ва таъминоти худи зеристгоҳ аз зеристгоҳи Регар 500 тавассути ду хатти интиқоли барқ таъмин карда мешавад ки як хатти интиқоли барқи он дар ҳолати эҳтиётӣ мебошад ва хатти дуюм ба воситаи хатти дуюм пурра бо нерӯи барқ таъмин мегардад. мақсади асосии лоиҳаи мазкур мусоидат намудан ба рушди иқтисодӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ дар шаҳри Турсунзода ва созмон додани корхонаҳои хурд дар минтақа мебошад.
سروری دولت به صفت کارهای انجام یافته بهای بلند داده به مسئولان جهت استفاده مقصداک نیروی برق و تامین با صفت آن به اهالی دستور و سپارش‌های مشخص دادند. تامین دائمی نیروی برق در فعالیت پرثمر کارخانه‌های صنعتی و افزون گردیدن حجم استحصال وطنی نیز مساعدت فعال می‌نماید. زیرستگاه برقی روشن با نظرداشت رشد آینده اینفراستراکچور شهر یعنی بنیاد گردیدن باز ده‌ها انشاءات تعیناتی گوناگون از نو تجدید شده این تدبیر بر رشد منبعدی ساحه‌های مهم و افضلیت‌ناک شهر زمینه مساعد می‌گذارد. باعث خوشحالی است که پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان بر رشد ساحه انرژتیکا که همچون ساحه مهم به حساب می‌رود توجه خاص ظاهر می‌نمایند. عین زمان ما در اتاق تنظیمگران قرار داریم که پیشتر همه کارهای وصل و تغییردهی دستی اجرا کرده میشد. عین زمان همه این با تجهیزات‌های زمانوی که با واسطه برنامه با واسطه کامپیوتر عملی کرده می شود. در دایره لایحه تجهیزات‌های برقی دستگاه تقسیماتی کشاده 220 کیلوولت با تجهیزات‌های برقی زمانوی عوض کرده دستگاه‌های تقسیماتی کشاده 110 کیلوولت ساخته به استفاده داده وصلک‌های روغنی دستگاه تقسیماتی پوشیده 10 کیلوولت با وصلک‌های زمانوی عوض و استوار کرده شد. این لایحه مذکور باعث بهتر و خوبتر گردیدن تامینات نیروی برق به اهالی اعتمادناکی بهره برداری تجهیزات‌های برقی آسان گردیده همزمان باعث کم گشتن تلفات نیروی برق گردیده است. در دایره لایحه توسط وصل و نصب دو عدد автотранسفورماتور اقتدارشان 125 مگاولت آمپر، دو عدد ترانسفورماتور شدت تنظیم کننده 40 مگاولت آمپر، یک عدد ترانسفورماتور شدت بلند کننده 25 مگاولت آمپر، گروهی وصلک‌های الگازی و جداکنک‌های برقی، رواق‌پایه‌ها، ترانسفورماتورهای شدت و جریان، گروهی ریاکتورها، دستگاه‌های تقسیم کننده پوشیده 10 کیلوولت و دیگر تجهیزات برقی، بنیاد بینای نوی دستگاه‌های تقسیم کننده و بینای نوی اداره‌کنی از نوسازی گردیده است. زیرسازی برقی 220-110 35 با 10 کیلوولت تا سال 2014 از 3 ترانسفورماتور پر اقتدار یعنی یک عدد ترانسفورماتور قوگی اقتدارش 20000 کیلوولت آمپر و دو عدد автотранسفورماتور 125000 کیلوولت آمپر را دارا بود. با دستگیری به واسطه پیشوای ملت در زمینه زیاد گردیدن طلبات به نیروی برق زیرسازی برقی پورا تجدید گردیده با استانداردهای جهانی جوابگو میباشد. با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که در دایره لایحه همزمان تجدید و نوسازی زیرسازی برقی 35 با 10 کیلوولت منطقه صنعتی در شهر ترسونزاده عملی گردید. در زیرسازی مذکور دو عدد ترانسفورماتور 25 مگاولت آمپر نصب گردیده است. زیرسازی برقی 35 با 10 کیلوولت منطقه صنعتی پس از نوسازی از زیرسازی برقی 35 با 10 کیلوولت توسط نوسازی یا خود بنیاد نمودن دستگاه تقسیم کننده 110 کیلوولت با زیرسازی برقی 110 35 با 10 کیلوولت تبدیل داده شده. توانایی آن از 20 مگاولت آمپر با 50 مگاولت آمپر بلند برداشته شد. بعد از نو برقرار کنی زیرسازی برقی در اینجا بینای دو آشیانه ساخته شد که در آشیانه یکمی آن لوحه‌های حمایت ریلگی مجهز گردانیده شده است که بسیار قلای می باشد و برای بخطری تنظیمگران و برقچیان خود زیرسازگاه به خطر می باشد. از نوسازی زیرسازگاه‌ها امکان فراهم آورد که شدتناکی در شبکه‌های برقی منطقه استوار، سرباری ترانسفورماتورها معتدل و سطح و صفت خدمت‌رسانی در این زیرسازگاه‌ها به طلبات معاصر جوابگو گردانیده شوند. مجموع ناقل‌های برقی و ناقل‌های تجهیزات بلند شدت در حجم بیش از 24 تن به مبلغ 658.6 سومانی از جانب کارخانه وطنی جمعیت دارای مسئولیت محدود ناقل تلکو استحصال و تحویل کرده شده است. در دایره کارهای آبادانی گرد و اطراف زیرسازگاه پورا تعمیر و نوسازی گردیده برای زیبا و نظرربا گردیدن آن گل و بوته‌های آرایشی و موسمی و درختان میوه‌دهنده شینانیده شده است.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар шаҳри турсунзода маркази табобатии нури шифоро дар кӯчаи садриддин айнӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои иҷрои вазифаҳои пурмасъул дар самти анҷоми хизматрасониҳои сатҳи баланди тиббӣ ба аҳолӣ, пешгирӣ ва муолиҷаи саривақтии намудҳои гуногуни бемориҳо ба масъулон ва мутахассисони соҳа дастуру ҳидоятҳо доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар доираи сафари корӣ дар шаҳри турсунзода маркази табобатии нури шифоро дар кӯчаи садриддин айнӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нури шифо дар доираи иқдомҳои созанда ҷиҳати бо дастовардҳои назаррас истиқбол намудани солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ ва беҳтар сохтани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бунёд гардида дорои шароити мусоиди кору хизматрасонӣ мебошад. муассисаи ташхисию табобатӣ дар кӯчаи садриддин айнии шаҳри турсунзода бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва саҳми соҳибкори ватанӣ ҷурахон хоҷамқулов ба маблағи умумии беш аз 2 миллион сомонӣ сохта шуда бо муосиртарин шароит ва дастгоҳу технологияи пешрафта таъмин мебошад. сарвари давлат аз шароити замонавии маркази табобатии нури шифо ки аз 4 ошёна ва таҳхона иборат мебошад шинос шуда ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2016 оғоз гардида дар вақти бунёд 30 нафар коргарони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин буданд. аз пешвои муаззам миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдор ҳастем ки барои мо соҳибкорон як имконияти хубро фароҳам оварданд ва мо аз ин имконият самаранок истифода бурда барои сатҳи баланд бардоштани соҳаи тандурустӣ ки барои ҳам шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон ва худи давлат манфиатовар аст. аз рӯи тарҳ дар таҳхона ва ошёнаи якуми маркази навтаъсиси табобатӣ ҳуҷраҳои сӯзандармонӣ, ошхона бо 50 ҷойи нишаст, гӯшаи гиёҳдармонӣ, ҳаммом бо муосиртарин таҷҳизот ва дастгоҳҳои табобатӣ, ҳуҷраи ташхиси ултрасадо ва дигар утоқҳои ёрирасон сохта шуда барои сокинону табибон шароити мусоиди корию табобатӣ мебошад. ман холназар ва аниса ҳамчун мутахассиси ҷавон барои кор ба ин муассисаи тиббӣ ки бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дари худро барои хизматрасонии мардум боз намуд даъват шудаам. аз имконияту шароит аз номи кулли ҷавонон бахусус духтарони маҳаллӣ бори дигар миннатдориямонро ба муҳтарам пешвои миллат изҳор менамоям. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои бунёди маркази муосири табобатӣ дар самти анҷоми хизматрасониҳои сатҳи баланди тиббӣ ба аҳолӣ, пешгирӣ ва муолиҷаи саривақтии намудҳои гуногуни бемориҳо ба масъулон ва мутахассисони соҳа дастуру ҳидоятҳо доданд. маврид ба таъкид аст ки солимии ҷомеа дар меҳвари асосии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад ва маҳз бо ҳамин мақсад дар мамлакат иқдомҳои созанда дар ин самт амалӣ карда мешавад то мардум аз хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ баҳравар шаванд. ман ҳамчун намояндаи ҷавонони шаҳри турсунзода бо камоли ифтихормандӣ изҳор медорам ки дастоварди асосӣ ва бузурги мо ҷавонони даврони соҳибистиқлолӣ ин таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбат ба мо ҷавонон ва кормандони соҳаи тиб мебошад. ин боварию эътимоди пешвои миллат ба мо ҷавонон эҳсоси қадршиносиро эҳдо намудааст ва мо ҷавонон имрӯз ҷавобан ба ҳамаи ғамхориҳои пешвои миллати худ изҳор медорем ки омода ҳастем ҷиҳати амалӣ намудани ҳама умедвориҳо, ибтикору ташаббусҳои наҷиби пешвои миллат ки ҳама ба манфиати ҳар яки мо мардуми тоҷикистонӣ нигаронида шуданд ҳамеша
дар паҳлӯи пешвои роҳнамои худ бошем. Бо донишу малака ва маҳорати касбии худ солимии ҷомеа ва миллатро ҳифз намоем. дар ошёнаи дуюм ва сеюми маркази табобатии нури шифо ҷиҳати табобат ва истироҳати сокинон шароити мусоид аз ҷумла барои беморон 20 ҳуҷраи хоб бо имкониятҳои мусоид, утоқҳои физиотерапевтӣ, кашиши сутунмуҳра, маҳз ва дигар утоқҳои ёрирасон муҳайё карда шудааст. барои ташхису муайян намудани бемориҳо аз ҷумла дақиқ муайян кардани кори системаи дилу рагҳо, узвҳои ҳозима, пешобрав, муоина ва табобати бемориҳои занона ва мардона, асаб ва дигар намуди бемориҳо 15 номгӯи таҷҳизоту дастгоҳи муосири баландсифати тиббӣ ворид шуда барои истифода ва дар хидмати ниёзмандон қарор додани онҳо 30 нафар мутахассисони варзидаи тиббии дараҷаи олӣ ва миёна ҷалб карда шудаанд. ташхиси касалатҳои узвҳои дохилӣ шикам, узвҳои дохилӣ ҳосуху, узвҳои касалати занона, гурдаҳо, ғадуди сипаршакл, агар кӯдаки синни сол то 2 сола нейросонографияи мағзи сар, ҳамин касалат айнак карда ташхис мемонем, табобати ино давом медорад. албатта мо миннатдор ҳастем ки ман ҳамихи клиникаҳо бо бисёртар шуда мегирад бо ҷои кор одамон ҷои кор кардем мутахассисои медисина ҷои кор карди машғул мешавад бо аҳолӣ баъд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми пешгирифтаи соҳибкори ватанӣ, яъне бунёди чунин як маркази зебову муосири табобатӣ ки дар ҳудуди шаҳри Турсунзода ягона мебошад, шоистаи таҳсин хонда таъкид намуданд ки дар мамлакат барои дастгирии соҳибкорон ва рушди бахши хусусӣ шароити мусоиди корӣ мавҷуд буда, онҳо метавонанд бо истифода аз имконоти мавҷуда дар бунёди иншооти таъиноти гуногун ва рушди соҳаҳои муҳим саҳми назаррас гузоранд. сокинон аз бунёди чунин як муассисаи ташхисию табобатии замонавии дорои имконияти зиёди хизматрасонӣ хушҳол гардида самараи ин ҳама пешравиҳоро дар мамлакат аз тинҷиву оромии ватан ва таваҷҷуҳи бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба солимии ҷомеа арзёбӣ мекунанд. дар ошёнаи сеюми бино дар баробари муҳайё сохтани дигар намуди хизматрасониҳои тиббӣ ҳамзамон толори варзишӣ бунёд гардидааст ки вобаста ба намуди беморӣ машғулиятҳои сабуки варзишӣ гузаронида мешавад. аз рӯи тарҳ болои як қисмати ошёнаи чоруми бино кушода буда барои истироҳат ва фароғати сокинону табибон басо ҷои мувофиқ маҳсуб меёбад. дар доираи корҳои сохтмонӣ ҳамзамон бо бунёди гулгашту фавора, ҳавзи тобистона, шинонидани гулу бутаҳои рангоранги мавсимӣ ва дигар марказҳои хурди хизматрасонӣ зебову назаррабо гардонида шуда манзараҳои он ба инсон рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода майдони парчами давлатиро мавриди истифода қарор доданд. парчами давлатӣ дар масоҳати умумии 6000 метри мураббаъ бунёд гардида баландии пояи он бо дар назардошти таҳкурсияш 50 метрро ташкил медиҳад. парчами давлатӣ дар маркази шаҳр қомат афрохта андозаи матои он 7 ба 14 метрро ташкил медиҳад. майдони парчами давлатӣ дар шаҳри Турсунзода яке аз иншоотҳои ҷашнӣ бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар рафти бунёди он коргарони маҳаллӣ бо риояи меъёрҳои қабулшудаи сохтмонӣ иншоотро бунёд ва майдони назди парчамро ба макони зебои сайру сайёҳати мардум табдил доданд. атрофи парчами давлатӣ бо сангҳои гуногун оро дода шуда тамоми роҳравҳо сафолапӯш гардидааст. масоҳати гулгашти майдони парчами давлатӣ беш аз 3790 метри мураббаъро ташкил медиҳад. қобил ба зикр аст ки дар ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Турсунзода ҳамчунин роҳҳои атрофи майдони парчам дар масоҳати 1200 метри мураббаъ
асфалтпӯш гардидааст, ки барои рафту ои бе мамнуъияти нақлиёт мусоидат мекунад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. дар шаҳри Турсунзода бо мақсади сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди беш аз 367 иншоот дар назар дошта шудааст, ки то имрӯз аллакай 182 таи он пурра ба истифода дода шуда, дар боқимонда иншоот корҳо идома дорад. имрӯз ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳоти Турсун Туйчиеви шаҳри Турсунзода ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сардор 2008 оғози расмӣ бахшиданд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат нахуст аз намоиши маҳсулотҳои коргоҳ дидан карда ба сифат ва намои анвои маҳсулоти омодагарида баҳои баланд доданд. қобил ба зикр аст, ки корхонаи мазкур аз соли 2010 инҷониб дар бинои иҷора фаъолият мекард ва шумораи кормандонаш 9 нафарро ташкил медод. акнун бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббуси соҳибкори ватандӯст Шавкат Мадрахимов корхона бо бинои наву замонавӣ ва муҷаҳҳаз бо дастгоҳу таҷҳизоти насли нав таъмин гардида, ба ин васила шумораи кормандон низ ба 250 нафар расонида шуд. ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар корхона номгӯи маҳсулот аз як намуди соли 2010 ба 6 намуд ва 30 нав расонида шуда, ҳаҷми истеҳсоли он низ ба 1 миллион сомонӣ ва ё 1 миллиону 300 ҳазор дона маҳсулоти тайёр баробар гардид. корҳои сохтмонӣ дар корхонаи Сардор 2008 моҳи январи соли 2018 оғоз гардида, дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. масоати умумии корхона 2 гектарро ташкил дода, бинои он дар 9220 метри мураббаъ доман густурдааст. дар корхона 6 сех, аз ҷумла сехҳои истеҳсоли картошкаи қоқ, нони хушк, ғулачаҳои ширинӣ, ҷуворимакка, сақич, ҳалво, сехи истеҳсоли донаҳои офтобпараст, анбор барои нигоҳдории маҳсулоти тайёр, озмоишгоҳ ва бинои роҳбарият мавҷуд аст. тамоми таҷҳизоте, ки дар ин ҷо насб гардидааст, аз давлатҳои Туркия, Украина ва Ҷумҳурии Мардуми Чин ворид карда шудааст. зимни боздид пешвои миллат ба ташаббускории соҳибкор баҳои баланд дода, ба истифода додани бинои коргоҳи навро дар арафаи таҷлили солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоми нек маънидод намуданд. таъкид кардан ба мавриде аст, ки ашёи хом барои истеҳсоли ҳама намуди маҳсулоти ин корхона аз дохили кишвар дастрас гардида, пеш аз коркард аз озмоишгоҳ гузаронида мешавад. маҳсулоти тайёр ҳам санҷида шуда, сипас ба бозору нуқтаҳои савдо интиқол дода мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сифати корҳои таъмирию навсозӣ ва васлу насби таҷҳизотро қаноатбахш хонда, ба масъулин ҷиҳати бо сифати баланд истеҳсоли маҳсулот ва зиёд намудани номгӯи он дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар навбати худ соҳибкор низ аз дастгириҳои ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати мусоидат ба рушди соҳибкорӣ ва дастгирии ин қишри ҷомеа изҳори сипос карда, ваъда дод, ки дар оянда барои рушди соҳаҳои саноат ва ташкили ҷойҳои нави корӣ талош менамояд ва дар таъмини ҳадафи чоруми стратегии саноаткунонӣ бо суръати мамлакат ҳиссаи босазои худро мегузорад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Ҷурар Раҳмонови шаҳри Турсунзода ба хоҷагии деҳқонии Ҳоҷи Неъмат ташриф оварданд. дар ин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо рафти тайёр намудани мавиз, ки бо усули махсус сурат мегирад, шинос шуданд. 7 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти ҷура раҳмонови шаҳри турсунзода ба хоҷагии деҳқонии ҳоҷи неъмат ташриф оварданд. Дар ин сафар президенти мамлакатро раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҳамроҳӣ мекунанд. ҳадафи ин сафари пешвои муаззами миллат шиносоӣ аз рафти иҷрои барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020, татбиқи амалии супоришҳои президенти мамлакат оид ба истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ, кишти такрорӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, захираи зарурии маводи хӯрокворӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, таъмини бозорҳои дохилӣ ва содирот ба хориҷи мамлакат мебошад. бо дар назардошти имконияти васеъи шаҳри саноатию аграрии турсунзода имрӯз дар ҳузури раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ зимни боздид аз хоҷагиҳо байни сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри турсунзода барои давраи тирамоҳу зимистони дар пеш истода мунтазам таъмин кардани бозорҳои истеъмолии пойтахт бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ аз қабили меваю сабзавоти хушсифат, зироатҳо ва дигар маводи ниёзи аввал шартномаҳои тарафайни ҳамкорӣ баста мешавад. дар ин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо рафти тайёр намудани мавиз ки бо усули махсус сурат мегирад шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки чунин тарзи хушк намудани ангур дар ҳамкорӣ бо олимони соҳаи кишоварзии тоҷикистону ӯзбекистон ба роҳ монда шуда дар кишвар таҷрибаи аввалин ба шумор меравад. нахуст дар оби ҷӯшомада маҳлули ишқор илова карда мешавад ва баъдан ду хушаи ангури бо ҳам пайваст ба муддати аз 2 то 3 дақиқа дар он нигоҳ дошта шуда сипас овезон карда мешавад. муҳлати тайёр намудани мавиз бо чунин усул аз 10 то 15 рӯзро дар бар гирифта нигоҳубини махсусро талаб мекунад. пас аз сипарӣ шудани ин муддат донаҳои мавиз ҷудо карда шуда дар ҷои муайян то хушк шуданаш бо усули хос нигоҳ дошта мешавад. бо дар назардошти таҷрибаи аввалин будан деҳқонон имсол 10 тонна ангури навъи сиёҳи бедона ва чиликиро дар масоҳати 1 гектару 31 садяк замин овезон намуданд. аз ин миқдор ангури овезон карда шуда 2 тонна мавизи хуштаму босифат ҷамъоварӣ мегардад. ин навъи мавиз бо 2 усул офтобӣ ва соягӣ омода карда мешавад. бо дар назардошти иқлим ва шароити мусоиди кишвар заҳматкашони хоҷагии деҳқонии ҳоҷи неъмат усули офтобиро интихоб намуданд. ба ақидаи онҳо мавизи дар офтоб хушк карда шуда назар ба усули соягӣ зудтар омода мегардад ва хуштамъу босифат аст. ҳамзамон маълумот дода шуд ки ҳангоми тайёр намудани чунин мавиз ягон маҳлули кимиёвӣ истифода намегардад ва он аз лиҳози экологӣ тозаву безарар буда ҷавобгӯи талаботи бозори ҷаҳонӣ аст. ҳадаф аз ба роҳ мондани хушкнамоии ангур бо чунин тарзу усул ин рақобатпазир гардондани маҳсулоти истеҳсолии ватанӣ ва роҳ ёфтан ба бозори ҷаҳонӣ мебошад. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳангоми шиносоӣ аз ҷараёни бо усули нав хушк намудани ангур дар хоҷагии мазкур иқдоми соҳибкоронро шоистаи таҳсин хонда баҳри тақвият додани он ва ба даст овардани натиҷаҳои дилхоҳ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. қайд кардан ба маврид аст ки 4 бародарон аз оилаи раҳматалиевҳо бо маслиҳати падарашон ҷиҳати саҳм гузоштан дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии давлат ва ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ ба тайёр намудани мавиз бо чунин усул машғул гардиданд. хоҷагии деҳқонии ҳоҷи неъмат дорои 2 гектару 75 садяк замин мебошад ки аз ин беш аз 1 гектару 30 садяк заминро масоҳати ангурбоғ ва боқимондаро кишти картошка, бодиринг ва помидор дар бар мегирад. ба ҳамин тартиб ҳар қитъа замини хоҷагӣ самаранок истифода шуда маҳсулоти кишоварзӣ фаровон истеҳсол мегардад. соли равон ба мақсади иҷрои дастури супориши ҷаноби олӣ ба коркарди маҳсулоти худӣ дар назди хоҷагӣ истеҳсоли мавизро ба роҳ мондем. ба ин мақсад ба ҷумҳурии ӯзбекистон сафар карда дар он ҷо таҷрибаи истеҳсоли мавизро омӯхтем. имсол барои таҷриба аз 10 тонн ангури нави ғалаба мавиз омода кардем. тахмин мекунем ки аз 10 тонн ангур 2 тонн мавиз гирем. агар таҷрибаи имсола самараи хуб диҳад минбаъд истеҳсоли мавизро зиёд карданем. дар доираи ташрифи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри турсунзода сокинони ҷамъияти деҳоти сешанбе маҳсулоти дар шароити хона омодакардаи худро ҳамчун рамзи муҳаббат ва самимият нисбат ба президент дар назди хонаҳояшон ба намоиш гузоштанд. шунидем ки ҳамин ҷаноби олӣ ҳамин рӯзоба мебиёд ҳамин қишлоғи мо ба барои ҳамин мо ҳамин тайёрӣ ҳамин 2 ҳафта пеш
тайёри дида истодем. Ман ин тозаги ба خب کوچاتو دیگر گل پول شناندم و درخت شناندم و بای کردیم. اینا که من این محصولات خانگی یعنی خدمات. дар шаҳри турсунзода асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз заминҳои боғи сомон дар хоҷагии деҳқонии ҳоҷӣ камол шинос шуданд. боғи сомон бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2008 ташкил ёфта 1100 нафар саҳмдор дорад. боғи сомон яке аз калонтарин хоҷагиҳои ангурпарварии мамлакат ба шумор рафта, кормандони он таҷрибаи бои нигоҳу бини ток ва парвариши ангурро соҳибанд. дар ҷанбасти соли 2019 хоҷагӣ 4692 тонна маҳсулот ҷамъоварӣ намуда дар таъмини бозори дохилии мамлакат бо ангури хушсифат ва баландбардоштани иқтидори содиротии кишвар саҳм гузошт. соли ҷорӣ низ ҳосил фаровон буда то имрӯз аз токзор беш аз 700 тонна маҳсулот ба бозори истеъмолӣ бароварда шуд. дар боғи сомон ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳосили фаровони ангурзор пешкаш гардид. бояд гуфт ки дар заминҳои хоҷагӣ ангурҳои нави ҳусайнии сиёҳу сафед, ғалаба, шоҳона, пешпазак, кишмиши сиёҳу сафед ва ғайраҳо парвариш карда мешавад. дар хоҷагӣ бунёди сардхона роҳандозӣ гардида ғунҷоиши маҳсулот дар сардхонаҳои хоҷагӣ ба 2000 тонна расонида шуд ки ба ин васила хоҷагидорон метавонанд қариб дар ҳамаи фаслҳои сол бозорҳои кишварро бо меваю сабзавоти худӣ таъмин намоянд. роҳбарияти хоҷагии деҳқонии ҳоҷӣ камолро маҳмаддамид камолов писари боғпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ камол маъдумаров ба уҳда дорад. дар хоҷагӣ баробари парвариши намудҳои гуногуни ангур ба чорводорӣ аз ҷумла парвариши чорвои калону майда низ машғул аст. айни ҳол хоҷагӣ зиёда аз 4800 сар чорвои хурд ва бештар аз 60 сар чорвои калони шохдорро дар ихтиёр дорад. роҳбарияти хоҷагӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати башардӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар корҳои хайр ва дастгирии табақаи ниёзманд саҳми муносиб мегузоранд. дар самти мубориза бар зидди бемории нави сироятии коронавирус аз ҳисоби даромади софи аз тарафи хоҷагӣ ба фонди хайриявии тоҷикистон 2 миллиону 300 ҳазор сомонӣ гузаронида шуда ба беморхонаи марказӣ як мошини муосири ёрии таъҷилӣ тӯҳфа гардид. саҳми хоҷагӣ дар бунёди иншооти гуногуни иҷтимоӣ аз ҷумла мактаб ва бунгоҳҳои тиббӣ назаррас аст. роҳбарияти хоҷагӣ сарпарастии омӯзгорони деҳаро ба уҳда доранд. бо роҳи бунёдии 3 чоҳи амудӣ сокинони 5 деҳа бо оби нӯшокӣ таъмин шуд. бо дастгирии хоҷагӣ сокинон бо таври ҳашар муассисаҳои таълимӣ ва роҳҳоро аз таъмир бароварданд. баъди шиносоӣ бо фаъолияти боғпарварон ва боздид аз токзори намунавии хоҷагии деҳқонии ҳоҷӣ камол президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба кори пурсамару боровари боғдорон баҳои баланд доданд. мавриди зикр аст ки боғдорони шаҳри турсунзода неъматҷон усмонов ва шодравон камол маъдумаров мактаби махсуси худро доранд. бо фаъолияти намунавии худ дар роҳи парвариши ангур тоҷикистонро дар кишварҳои хориҷ муаррифӣ карданд. дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри турсунзода асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо нашъу намои токзори хоҷагии деҳқони ватан шинос шуданд. хоҷагии деҳқони ватан соли 2008 таъсис ёфта дорои 28 гектар замин мебошад. аз ин ҳисоб 16,4 гектарашро токзор дар бар мегирад. хоҷагӣ 18 нафар саҳмдоронро сарҷамъ намуда дар токзори он 10 намуд асосан ангурҳои нави ҳусайнии сиёҳу сафед, ғалаба, шоҳона, пешпазак ва кишмиши сиёҳу сафед парвариш карда мешавад.
соли ҷорӣ ҷамъоварӣ ҳосил беш аз 100 тоннаро ташкил дод. Имсол дар хоҷагии деҳқони ватан парвариши нави ангури президент бароҳ монда шуд. роҳбари хоҷагии ватанро деҳқони бо таҷриба ва токпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Неъматҷон Усмонов ба уҳда дорад. Неъматҷон Усмонов муассиси хоҷагии деҳқонӣ Неъмат Ҳоҷӣ аст ва роҳбари ин хоҷагӣ писари ӯ Расул Неъматов мебошад. хоҷагии деҳқонӣ Неъмат Ҳоҷӣ дар майдони 105 гектар замин доман паҳн намудааст ва 95.6 гектари онро токзори замонавӣ ташкил медиҳад. дар ин хоҷагӣ ҳамзамон дар майдони 4.8 гектар писта парвариш меёбад ва аҳли заҳмати он дар рӯёнидани ғалладонагию парвариҳои чорво низ таҷрибаи ғанӣ доранд. коргарони хоҷагӣ ангурҳои нави ҳусайнӣ, ғалаба, шоҳона, пешпазак, кишмиши сиёҳу сафедро шинонида аз ин ҳисоб ҳосили зиёд ба даст меоранд. дар токзори хоҷагӣ ҳамчунин ба таври таҷрибавӣ навъҳои чиликӣ ва кардинал ки аз ҷумҳурии мардуми чин оварда шудааст парвариш меёбанд. соли ҷорӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ хоҷагӣ беш аз 100 тонна маҳсулоти хушсифатро ба хориҷи кишвар содирот намуд. дар хоҷагӣ барои беталаф нигоҳ доштани маҳсулот ва дар ҳама фаслҳои сол ба мардум пешниҳод кардани ангури тару тоза сардхона бунёд гардида ғунҷоиши он беш аз 800 тоннаро ташкил медиҳад. коргарони хоҷагӣ ҳамчунин дар парваришу тайёр кардани ниҳолҳои гуногун таҷрибаи бой доранд. дар ниҳолхонаи назди хоҷагӣ беш аз 30 намуди ниҳолҳои ороишу мевадиҳанда парвариш карда мешавад. бо ҳидоятҳои сарвари давлат ва ҷиҳати дастгирии сиёсати инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат, роҳбарияти хоҷагиҳои ватан ва неъмат дар амалӣ кардани корҳои хайру савоб намунаи ибратанд. аз ҷониби роҳбари хоҷагии ташкилоти хайриявии эҳсони сомониён таъсис ёфта сарпарастии 45 нафар шахси ниёзмандро ба уҳда дорад. сари ҳар вақт аз ҳисоби даромади хоҷагӣ ба ин табақаи ниёзманд маводи хӯрокворӣ, сару либос ва пояфзол дастрас карда мешавад. инчунин хоҷагӣ дар бунёди роҳу пулҳо, корҳои соҳилбандӣ, сохтмони муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, ободонии маҳал ва чароғонкунӣ кӯчаҳо саҳмгузор аст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо натиҷаҳои кори боғдорон шинос шуда барои парвариши ҳосили хуб, таъсиси ҷойҳои корӣ, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ва боло бурдани иқтидори содиротии шаҳри Турсунзода анҷоми корҳои хайр ва сам гузоштан дар ободони як гӯшаи диёр ба роҳбарияти хоҷагӣ изҳори сипос кардам. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар шаҳри Турсунзода соҳаҳои гуногуни иқтисодиёту иҷтимоиёт ва маорифу фарҳанг рушд намуда инфраструктураи шаҳр такмил ёфт. дар доираи иқдомҳои созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати бо дастовардҳои беназир истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иншооти таъйиноти гуногун бунёд гардида сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ беҳтару хубтар гардонида шуд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. турсунзода ҳамчун шаҳри саноатӣ аграрӣ давоми солҳои соҳибистиқлолӣ рушд намуда ба яке аз шаҳрҳои зебову пешрафтаи тобеи ҷумҳурӣ табдил ёфтааст. лозим ба таъкид аст ки давоми 29 соли ба даст омадани истиқлол пешвои муаззами миллат беш аз 10 маротиба ба ин шаҳр бо сафарҳои корӣ ташриф оварданд ки дар натиҷа вазъи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии шаҳр ба маротиб беҳтару хубтар гардидааст. оғози расмии навсозии роҳи мошингарди душанбе ҳисор шаҳри нав, бозид аз хонаи кӯдакони бепарастори шаҳри Турсунзода, ифтитоҳи корхонаҳои дорусозӣ ва чиниворӣ, ифтитоҳи мактабҳои рақами 18 ва 119, бозид аз хоҷагиҳои деҳқонии ватан ва ҳоҷи Неъмат, боғи Сомон аз рӯйдодҳое мебошанд ки дар соли 2015 бо иштироки сарвари давлат ба вуқӯъ пайвастанд. дар шаҳри Турсунзода бахшида ба таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҷалби соҳибкорони ватандӯст бунёди 367 иншооти мухталиф ба нақша гирифта шудааст ки то ин ҷониб 179 тои он сохта мавриди истифода
қарор дода шуданд. дар доираи таҷлили 29 солагии истиқлоли давлатӣ боз 26 иншооти гуногун ҷиҳати истифодабарӣ омода гардида беш аз 200 ҷойи корӣ таъмин карда шуд. дар доираи дастгириҳои ҳамаҷонибаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо истифода аз шароити имконоти мавҷуда сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо ҷойгир шудани марказҳои савдову хизматрасонӣ ва дигар шароиту имконияти мавҷуда идома дорад. ба корҳои сохтмони иншооти мазкур зиёда аз 1000 нафар сокинони маҳаллӣ ҷалб гардиданд ва пас аз пурра мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани онҳо то соли 2021 зиёда аз 500 ҷойи кории иловагӣ таъсис дода хоҳанд шуд. дар шаҳри Турсунзода бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ 2 муассисаи томактабӣ, 10 муассисаи таҳсилоти умумӣ, 30 муассисаи тандурустӣ, 8 дорухона, 15 толори варзишӣ, 19 майдончаи варзишӣ, 4 майдончаи бозии кӯдакон, 11 сартарошхона, 18 маркази хизматрасонӣ, 6 ҳаммом, 2 корхонаи коркарди шир ва инчунин сохтмони китобхона, коргоҳи дузандагӣ, дӯкони ҳунармандӣ, коргоҳи духти либоси мактабӣ, коргоҳи қолинбофӣ, кашидани хати оби нӯшокӣ, коргоҳи адрасбофӣ, таъмири роҳҳо, сохтмон ва таъмири пулҳо, кашидани хатҳои барқӣ, чароғонкунии кӯчаҳо, насби трансформаторҳо, коргоҳи атласбофӣ ва ғайраҳо ба нақша гирифта шудааст. саноат бахши муҳими шаҳр ба шумор рафта, айни замон дар шаҳр беш аз 40 корхонаи саноатӣ фаъолият менамоянд, ки дар онҳо беш аз 7660 нафар мутахассисони дигар сокинони маҳаллӣ фаъолият менамоянд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар давоми 7 моҳи соли равон 457 миллиону 67 ҳазор сомониро ташкил намуд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сомонтурон Инвест аз калонтарин корхонаи истеҳсолии шаҳр ба шумор рафта, самти фаъолияти он ба истеҳсоли орд, макарон ва маҳсулоти қаннодӣ равона гардидааст. корхона соли 2005 фаъолияти худро оғоз намуда, иқтидори дар як шабонарӯз коркард намудани то 80 тонна гандумро дорад. ҳоло дар корхона беш аз 70 нафар шаҳрвандони ватанӣ бо кор ва маоши хуб таъмин мебошанд. мутобиқи маълумот орди дар корхонаи мазкур истеҳсол мегардида, сифати хуб дошта, ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар аз ҷумла ба шаҳри Душанбе интиқол дода мешавад. соли 2011 бо иштироки бевоситаи сарвари давлат дар корхона хатҳои истеҳсолии маҳсулоти қаннодӣ ифтитоҳ гардид ва дар натиҷа боз чандин нафар сокинони маҳаллӣ ҷойи кор пайдо намуданд. дар корхонаи истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ зиёда аз 20 нафар фаъолият намуда, 4 намуди маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ истеҳсол мешавад. дар ин ҷо барои кормандон тамоми шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст ва онҳо аз он хушнуд мебошанд, ки дар ватани тинҷу осуда кор ва фаъолият менамоянд. корхонаи мазкур бо саҳми соҳибкори ватанӣ таъсис ёфта, бо истеҳсоли маҳсулоти гуногуни қаннодии ватанӣ дар бозори истеъмолӣ мавқеи хоса дорад. дар коргоҳи истеҳсолӣ се хати технологияи муосири истеҳсоли ҷумҳурии Туркия васлу насб гардидааст. бо дар назардошти дар бозори дохилӣ мавқеъ пайдо намудани маҳсулоти истеҳсолии корхона, масъулин нақша доранд, ки оянда содироти онро ба хориҷи кишвар ба роҳ монанд. ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик ҳамчун калонтарин корхонаи истеҳсолии кишвар ба шумор рафта, ҳиссаи он дар рушди саноати мамлакат назаррас аст. соли 2020 корхона ба маблағи 242 миллиону 158 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол намудааст. корхона дар ин давра 556082 тонна алюминии аввалия истеҳсол намуд. дар доираи эълон гардидани саноатикунонии босуръати кишвар, дар шаҳри Турсунзода бо ҷалби сармояи дохилӣ сохтмони 8 корхона ва коргоҳҳои саноатӣ барои солҳои 2020-2025 ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла 2 коргоҳи коркарди ангур ва истеҳсоли мавиз, коргоҳи истеҳсоли қуттиҳои пластикӣ, коргоҳи истеҳсоли гӯшти мурғ, коргоҳи истеҳсоли қуму шағал ва хишти сементӣ, корхонаи истеҳсоли семент, гаҷ, оҳак ва сементи ранга, корхонаи истеҳсоли профилҳои алюминӣ. қобили тазаккур аст, ки корхонаи коркарди маҳсулоти хӯрокворӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сардор 2008 дар доираи сафари кории муҳтарам пешвои миллат мавриди истифода қарор дода шуд.
дар сурати ба истифода додани иншооти саноатӣ ба нақша гирифта шуда дар шаҳр боз тақрибан 500 ҷойи нави корӣ муҳайё карда мешавад. Энергетика соҳаи муҳими шаҳр ба шумор рафта дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ рушд намудааст. Бо мақсади беҳтар намудани вазъи таъминоти муштариён бо нерӯи барқ як қатор корҳои муҳим аз ҷумла зеризгоҳи барқии равшан 22035 ба 10 ки соли 1963 сохта шуда буд барқарор гардид. Дар ҳамин доира корҳои васеъсозии зеризгоҳи барқии промзона 35 ба 10 киловолт ампера бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуд. ҳамзамон дар доираи корҳои иловагӣ дар зеризгоҳи барқии мазкур васлу насби таҷҳизотҳои барқӣ пурра амалӣ карда шуданд. аз таъмири капиталӣ баровардани зеризгоҳҳои трансформатории ҳудуди шаҳри Турсунзода иваз намудани сутунпояҳои кӯҳнаву фарсуда бо сутунпояҳои наву оҳану бетонӣ аз зумраи дигари корҳои ба анҷом расонидашуда ба шумор мераванд. ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз масъалаи муҳим дар назди роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода қарор дорад. айни замон бо мақсади хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии шаҳр ва ҳифзи тандурустии аҳолӣ 6 беморхонаи бистарикунонӣ, 1 маркази саломатии шаҳрӣ, 21 клиникаҳои хусусии ташхисию табобатӣ, 28 маркази саломатии деҳавӣ, 50 бункҳои саломатӣ ва 10 маркази махсусгардонидашудаи пешгирии бемориҳо дар хизмати аҳолӣ қарор дошта, дар ҳамаи онҳо шароити хуби корӣ муҳайё мебошанд. дастовардҳои соҳаи маорифи шаҳр дар даврони ба даст омадани истиқлоли давлатӣ зиёд аст. дар шаҳр 126 муассисаи таҳсилоти умумӣ фаъолият менамояд ки дар онҳо 63218 хонанда бо таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. шумораи омӯзгорон 4988 нафарро дар бар гирифта 4115 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. соли 2020 хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр дар олимпиадаҳои минтақавӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда соҳиби 34 медал гардиданд. бо мақсади фароҳам овардани шароити таҳсил ва ҳалли масъалаҳои норасоии ҷойи нишаст бунёди 83 синфхонаи иловагӣ, 2 толори варзишӣ ва 1 маҷлисгоҳ дар назди 12 муассисаи таълимӣ ва хонаи кӯдакони шаҳр идома дорад. дар соли нави таҳсил 3 бинои нави таълимӣ ва бинои нави таълимии хонаи кӯдакон ки дорои беш аз 30 синфхонаи таълимӣ мебошад мавриди истифода қарор дода шуд. шуъбаи фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода давоми соли ҷорӣ дар татбиқи сиёсати фарҳангӣ ва иҷрои барномаҳои давлатӣ корҳои муайянеро ба анҷом расонид. давоми соли ҷорӣ беш аз 70 чорабинии гуногуни фарҳангӣ баргузор шуд. айни замон дар шуъбаи фарҳанг ансамбли касбии шашмақом, ансамбли фолклории этнографии қаратоқ, ансамбли фалак, гурӯҳи эстрадаи шоми Турсунзода, инчунин маҳфилҳои адабӣ, рақс, сурудхонӣ, мақомхонӣ, доиранавозӣ, ҳаҷвӣ, навозандагӣ, рассомӣ ва дузандагӣ бо муваффақият фаъолият намуда дар он 185 нафар кормандон бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошанд. дар ҳудуди шаҳр 33 китобхона фаъолият менамояд. бо мақсади ғанӣ гардонидани китобхонаҳои шаҳр бо адабиёти муосир ба маблағи 68 000 сомонӣ китобҳо харидорӣ гардиданд. бо назардошти муҳимияти соҳаи фарҳанг ҳоло бунёди амфитеатр барои 574 ҷои нишаст мактаби бачагонаи санъат идома дорад. дар шаҳри Турсунзода дар солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ зиёда аз 11 хатсайри сайёҳӣ мавҷуд мебошад. аз он ҷумла дараи қаратоқ, дараи ширкен, изи динозавр, хонамузеи шоир Мирзо Турсунзода, яъне ки мавзеъҳои сайёҳии таърихи Хоҷа Нақширон, Баъоддин Нақшбанд, Офоқхоҷа, Тешиктош ва аз он ҷумла дар маркази шаҳри Турсунзода осорхонаи марказии шаҳри Турсунзода мавҷуд мебошад. мо ҳамаи сайёҳони дохилӣ ва берун аз кишварро ба шаҳри Турсунзода хайрамақдам мегӯем. шаҳри Турсунзода шаҳри агросайёҳӣ мебошад, шаҳри яъне ки сайёҳии саноатӣ мебошад. баҳри рушди соҳаи варзиш дар шаҳри Турсунзода 156 иншооти соҳаи варзиш фаъолият менамояд. аз ҷумла 61 толори варзишӣ, 93 майдончаи варзишӣ ва 2 ҳавзи шиноварӣ. бояд қайд намуд ки аксарияти иншооти варзишӣ дар назди муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода фаъолият дошта, дар онҳо 37 мураббӣ аз рӯи 12 намуди варзиш дарс мегӯянд. дастпарварони муассисаҳои варзишии шаҳр дар 12 мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори 30 медали тилло, 52 медали нуқра ва 42 медали биринҷӣ гардиданд. дар 9 иншооти варзиши муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода аз ҷониби мураббиён ва варзишгарони касбӣ машғулиятҳои варзишӣ таъсис дода шуданд ки беш аз 526 нафар наврасону ҷавонон ба машғулиятҳои варзишӣ ҷалб карда шуданд.
то имрӯз дар қаламрави шаҳри Турсунзода 41 чорабинии оммавӣ варзишӣ дар байни кӯдакон, наврасон, ҷавонон ва калонсолон баргузор гардид, ки 6171 нафарро фаро гирифт. қобили тазаккур аст, ки мардуми заҳматкашу сарбаланди шаҳри Турсунзода ба хотири сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ фаъолияти пурсамар доранд. бинандагони гиромӣ, имрӯз барномаи иттилоотии ахбор хонобод сарбаланд бимонед.